салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтирому нахоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк бинед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш без сумай. ташаккури зиёд ба дастгирии некатон дӯстони азиз. рафтем наворо тамошо мекунем. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, назди военный част 201 дивизия, кӯчаи Сомониён. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи $25,000 бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. ремонти хона беҳтарин мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон чоргул, тарафи роҳи шӯрча. ду хонаи временка дорад. 5 сотиқ замин фурӯхта мешавад бо нархи 36,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об дорад. свет ба наздикӣ мегзаронанд. заминҳои нав мебошанд. хона коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ҳисор, уртабуз. 6 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳаммом дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет ҳастак. ҳуҷҷатош ҳамаш саданд. ремонти хона аз дарун 90% тайёрай. гирди ҳавлӣ маҳкам мебошад. дарвозаи фасон дорад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамошон ватсап ҳастак. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон, деҳаи қулобод. 5 сотиқ замин, 3 дар хона ва фундаменти анҷомхона, аловхона ва ғайраҳо рехтагӣ тайёр мебошад. ҳоҷатхона дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш садай. хона айни ҳола коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, аренти зарафшон, катасой. 3 сотиқ замин, 3 дар хона бо калидор. фурӯхта мешавад бо нархи 120,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш созанд. хона ремонти миёна дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи калхозобод, участкаи лоҳутӣ. 20 сотиқ замин, 4 дар хонаи замонавӣ бо подвалаш ва боз 2 дар хонаи зимистона алоҳида. бандия оғил навес дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 320,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳастак. дарахтони мевадиҳанда дорад. ҳуҷҷатош ҳамаш садай. хона алишам мешавад бо хонаи заминӣ ё квартира дар қурғантепа бошад. хона харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамошон имо ватсап доранд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, зарафшон 2, рӯ ба рӯи посолствои Америка. духонага квартира дар 11 этаж қарор дорад. 55 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи
235,000 сомонӣ боз савдо мешавад. об сиве дорад, ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъат фоиз карда дар дастон метиҳанд. хона айни ҳоло коробка мебошад, харидори аниқ бошад, рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд ба дастгирии некатон дӯстони азиз. аллоҳи меҳрабон нигаҳбони ҳар як кадоми шумо бошад.